субҳи сешанбеи 20 феврал дар маркази ноҳияи Рашт маросими муаррифии фаъолияти созмони маркази дастгирии Ғарм баргузор шуд. Хабарнигорони Радиои Озодӣ ки дар маросими муаррифии ин марказ ширкат доштанд, иттилоъ доданд ки ин маросим бо ширкати Туула Юрёла, раҳбари дафтари Барномаҳои Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо ва раҳбарони ноҳияи Ғарм, мақомоти интизомии ин минтақа ва хабарнигорон сурат гирифт. Ин марказ як соли пеш дар шаҳраки Ғарм таъсис шуд ва ҳадафи он пуштибонӣ аз ҳуқуқи занони минтақа арзёбӣ мешавад. Ҳамчунин тарғиби арзишҳои алайҳи террористӣ ва ифротгароӣ аз дигар бахшҳои фаъолияти марказ гуфта мешавад. Марказ бо кӯмаки молии Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо таъсис шуда харҷи солонаи он 12 000 евроро ташкил медиҳад. Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо барои фаъолияти муассири ин марказ ҳама таҷҳизоти зарурӣ аз ҷумла компютер ва дастгоҳҳои дузандагиро фароҳам кардааст. Танҳо соли гузашта ба ҳудуди 15 000 сокини минтақаи Рашт кӯмакҳои ҳуқуқӣ ва машваратии ройгон ироа намудааст. Соли гузашта ҳамчунин 100 нафар мардҳои Рашт ба ин марказ барои дарёфти кӯмакҳои ҳуқуқӣ ва равонӣ муроҷиат карданд. Дар марказ ҳудуди 10 нафар бо шумули раҳбарият, устодон, тренерон, ҳуқуқдонҳо ва равоншиносон фаъолият мекунанд. Занону духтарон дар ин давраҳо бештар дузандагӣ ва умури тиҷорат, яъне бизнеси кӯчаку кӯмаки пизишкиро аз бар мекунанд. Ҳамчунин соли гузашта 8 тан аз хатмкардаҳои давраҳои омӯзишии ин марказ ба донишгоҳҳо дохил шуда, 30 тани дигар аз занону духтарон дар минтақаи Рашт ҷойи корӣ пайдо кардаанд. Ба гуфтаи Матлуба Раҷабалиева, раҳбари маркази дастгирии Ғарм, дар пай фаъолияти ин марказ занону духтарони ҷавони минтақа ба таҳсил алоқаманд гардиданд ва ба донишгоҳҳои кишвар рӯ оварданд. Дар ҳоле ки ба гуфтаи вай солҳои пеш духтарон пас аз хатми синфи нӯҳум таҳсилро тарк мекарданд ва хонашин мешуданду зуд ба шавҳар мебаромаданд. Муҳимтарин вазифаи марказ аз буҳрони иҷтимоӣ ва равонӣ берун кардани занону ҳидояти онҳо ба зиндагии созанда аст. маҳз дар гузашта минтақаи ҷангзада будани Рашт занонро ба мушкили равонӣ ва иҷтимоӣ гирифтор кардааст.